вермишел ё лапша ба тоҷикии угро. Мо дар иҷа ягон завода паст заданӣ нестем, не ки ба ҳамиё Ролтон, Паварёнок, Бигбон, Петра, Евроэкспресс дохил мешаванд. Состави асосияшон орди гандуми сорти баланд, равғани растанӣ, крахмали тапиёк, хокаи тухм, намак, ғафзкунандааш бошад гуароваи камет, типа монанди ордай. Плюси вермишел дар ҳамин аст, ки теза тайёр мешавад. Минусаш бошад натрий аз ҳад зиёд ҳосил мешавад, ки метавонад ба касалии раки меъда, касалии дилу инсулт, мумкин ки ба зиёдшавии қанд оварда расонад. Ва илова бар ин боз консервантҳои гуногуну маззаашро зиёдкунанда дорад. Чӣ мешавад ки мо ҳар рӯз вермишел истеъмол кунем? Ин ба ягон хубӣ оварда намерасонад. Дар организми шумо норасоии витаминҳо, чизҳое ки организми одам талаб мекунад, қонеъ намешавад. Рост гапаш ҳамин ки ҳангоми истеъмол мекунӣ, агар ягон кори ҷисмонӣ карданӣ шавӣ, қувваи ҷисмонӣ лозима надорӣ. Истеъмол кунеду, лекин дар як ҳафта як бор, не ки ба фикрам як хел студентҳо зиқ шидан